ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи одамҳо ва ҷойҳое ки аз даври қадим то имрӯза барои одамои савримени имрӯзаи мо шумо хеле ҳам муаммоҳои беҷавоб сохтагианд. яъне ки одамо то ҳозира наметавонанд ин муамморо разгадад кунанд. рафтем. ва бародаро, пешай навора сар кардан, ссилкае ки дар комментарияи видео закрепить шудаги шумо метавонед ба ёрдами ссилка дар омада регистратсия кунед. ва бародаро, уже 23-м Конор Макгрегор бо Дастин Порье ҷанг дорад. ба фикри шумо ки мезанад? ва и интихобтона шумо метавонед ки бо умнитар кунед, яъне ки дар ин интихоби хитон шумо метавонед сум кор кунед. ба ссилкае дар комментария закрепить шуда бигзаред, регистратсия кунед ва промокода истифода баред ки дар вақти полни регистратсия кардан ба ин промокод шумо метавонед бонус ба даст биёред то 6500 рубл. Рафтем. Эдвард Лицкалнен. бале, ишқу ошиқии имрӯза дар дили ошиқҳо хеле ҳам грузи сахт мемона. Не ки грузи ошиқе ки имрӯз дар бораш гап мезанем реални груз буд, яъне ки физически грузи ки ӯра дида мешава. яъне ки грузи и ошиқ аз 1000 тонна бисёр вазн дора ва одамои савримени имрӯзада як муаммои шидагие ки войра ҷавобшо ёфта наметавонанд. яна аз шумо бошен гаштен, ман сӯхтум, ман хокистар шудам, дар гирифтум, гуфта вот грузи марда каден чанд хаваз дора. и грузи сангини ошиқ қарор дорад дар магистрали асосии Майамиу Флорида Сити. яъне ки дар инҷо дар яке аз перекроскаҳо табличка ҳастай бо номи Коралловый замок. албатта ки ба он монанд нестай. вақте ки мо номи двореца мешнавем ба худмон чӣ тасаввур мекунем? яъне ки ин замок иборатай ай чандинта сангҳо ва скулптураҳои калон-калони гаронвазнин. яъне ки ира ҳами Эдвард Лицкалин кардагӣ. бале, ҳозир дар сари бисёр одамо фикр меяд ки агар ки дар ин қадар солҳои пеш кардагӣ боша ва дар он солҳо техника ӯ қадар пешрафтагӣ набуд. ва ёдам ба фикрам ки ягон вот я 10 таи Ҳабиб Нурмагомедов мешава агар ки ра сравнид кунӣ бузбалагиша. не ки не бародаро, мутаассифона я одамча буд. в каком смысле одамча? чӣ хеле ки имрӯзаи мода меган палтарашка. яъне ки қадди одам 152 сантиметр буд, а вазнаш боша 45 килограмм. бале, агар одамои чени ҳамин бошанд, хафа нашен барои он хотире ки мо одамча гуфтум. хайза тоира калонае ку чизаш дилаш, мисол ки қадар замок сохтагиай барои дӯстдоштаи худаш. яъне ки ҳозир бисёри ошиқо ира тамошо мекунанд, вега во ана диди, ана ошиқи чӣ хел зурай, вай нера диди барои дӯст дошташ чӣ хел замок сохтагиай. не ки не бародаро, мутаассифона ира анами одами 140 чанд сантиметр гуфтум, короче 152 сантиметра 45 килоҳа вазн доштагӣ худаш танҳо иҷара сохтагиай анами қадар сангҳои вазнина. ва ай ҳамада интереснаш чие ки барои чӣ ва кай сохтагиай? ба умеди ки духтаре ки ӯра партофтагӣ буд пешай туйшон, яъне ки чанд лаҳза мондагӣ барои туйшон духтар ӯра мепартояд ва ямиҷара месоза ба умеди ки ӯ як вақт бармегардаву ва ӯ дар инҷа зиндагӣ мекунанд. ин кор чӣ гуна муаммо дорад? чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем корҳое ҳастанд ки то ҳозир одамо ҷавобша намеёбанд. яъне ки чӣ гуна ҷавобша намеёбанд? ба гуфти ҳамсояҳо ҳами марди 152 сантиметра қад ва 45 кило вазн доштагӣ ҳамаи корора бе спецтехника худаш дар танҳоӣ кашида овардагӣ, тарошидагӣ, сохтагӣ. вопрос чӣ гуна? ҳеҷ кас намедона ира. ин ошиқ фақат шаб кор мекард ва меҳмона ӯ қадар дӯст намедошт вақте ки ба ҷои корш меомаданд. так шуда одамои савримени на ҳама ошиқо репер мешаванд. як хел ошиқо каменчика мешаванд. то есть мешидан. ва бардори як чиза мехоҳам ба шумо тавсия бутам ки аз тарафи Европа 12 та вакансия, яъне ки 12 та ҷои кор пешниҳод шудагиай. марҳамат бардоро, шанса айдаст натен. одамое ки дар Россия ё ин ки дар Қазоқистон ҳастанд метавонанд бираванд. забон муҳим нестай. рӯйхати ҷои кор ва номерои WhatsApp барои алоқа баромадан дар экрани шумо навишта шудагиай. барои алоқа кунед, чӣ намуд документ тайёр кунем, чӣ намуд бирем ва барои тайёр кардани документотон ба шумо ёрдам мерасонанд. марҳамат, номеро дар рӯи экран. вақте ки дар наздикии замки ӯ вилла месозанд, Эдвард ҳамаи замки худша ба дига ҷо мекучона. тасаввур кунем бародаро, просто шумо дар вақти сангҳои худша як ҷои дига ба як ҷои дига кашидан танҳо як грузовичок истифода бурдагиай. танҳо якта, ягон кран, ягон
экскаватор ягон чизи дига не. Не ки барои муамморо разгадад кардан мора як информатсия ёрдам метад, не ки да канса не. Яъне ки Эдвард хеле ҳам дӯст медошт хондани астрономияро ва таърихи Египти қадимаро. Яъне ки ин донишоша ӯ истифода мебарад дар вақти сохтани замкаш ки дар аввал ӯ номаш гузоштагӣ буд Регорд Парк. Ва ӯ гуфтагӣ буд ки секрети сохтани пирамидаҳои Египтаро фаҳмидагиай ва истифода бурдагиай дар ҳамин сохтмони худаш. Не ки ягон каста гуфтагӣ нест. Бахил. Нагар имрӯз мо видео мекардем мегуфтем секрет. Ва роҳи сохтани ин кори ӯ то ҳозира муаммо мондагиа, ҳеҷ кас фаҳмида наметавонад. Ва ҳамсояҳо чӣ хеле ки меган, ӯ мега як одами майда ки хароби нимҷони бехуш буд. Не ки бо вақт меёфт мехамид ба дарё, сангора намедонам ба кадом роҳ мебрид, мекашид, меовард, аиҷа мемонд, метарошид ва аз ӯ ҳайкал месохт. Якумин сохтмонша ӯ сар мекна аз деворе ки сангҳои хеле калон-калон дошт ва дар мобайни ӯ дарвоза буд ки шумо тасаввур кунед бародаро, дарвозаи 9 тонна вазн доштагира ки як кӯдак метавонад ба нӯки чиликаш телабита бикушояд дара. Яъне ки дар вақти сохтмони ин Эдвард дара як намуди месозад ки маркази ӯра хуб распределит кна айди тараф вазни санга ва аз ҳамин хотир санг вазни худша гум мекна вақте ки аз як тарафаш тела метӣ. Вақте ки соли 1986 дарвозаро дига кушода наметавонанд, яъне ки мечаспад дар, медонед ки чӣ қадар меҳнат мекунанд то ки ира ремонт кунанд. Беҳтарин инженероро файрод мекунанд бо крани 50 тонна барои ремонт кардани ӯ. Дарвозаеро ки як одам дар танҳоӣ сохтагиай. Дар мобайни дар як скважинаи хеле ҳам рости диаметри 5 сантиметра шикоф кардагӣ буд. Эдвард мутахассисо ба хулосае омаданд ки дар имрӯза технология ин гуна кора танҳо лазер карда метавонад. Барои кори дара аз нав сар кардан мутахассисо истифода мекунанд технологияи нави замонавии компютериро. Бештари ҳаёти худша сарф мекунад Эдвард барои сохтани ана ҳамин замок ва дар ҳамин ҷа ӯ мембра аз раки желудка. Дар вақти бемор шиданаш Эдвард ба ягон кас муроҷиат намекунад. Просто ба лесисаи бернаи главни башниш меброяд ба боло ва дар уҷа мембра 3 рӯз баъд. Баъд як чанд соли марги ӯ инженерои амрикоӣ мехоҳанд ки як технический эксперимент бигзаронанд ва пеши замок як булдозери хеле бақуввата меоранд. Не ки дар вақти ҳаракат кардан то ки ситонаҳа санга аз ҷош буҷунбонем, экскаваторшон булдозершон просто буксават мекунад дар ҷош. Не ки ҳеҷ кор карда наметавонанд. Олимо то ҳозира мегӯянд ки дар вақти ҳаракат кардан то ки ин муамморо сирша биёванд, аз ҷавоб дида рӯз аз рӯз дар во саволи нав пайдо мешавад. Шумо бинависед дар комментария ки барои ишқтон чӣ кори ғайриоддӣ кардагиен ки шумо ин кора нисбати дига одам карда наметонистен. Агар боша ҳолатҳои хеле ҳам интересни ғайриоддии ҷолиб, мо метавонем ки дар бораи шумо видео кунем ва шумо дар таърих ворид мешед. Каспар Хаузер дар таърих ворид мешавад ба ҳар гуна ном ва лақаб ва присхаждани ӯро ҳам ҳар гуна меномиданд ва яке аз версияҳош гӯё ки хешҳои кӯҳнаи Наполеон Бонапарте. Яке аз субҳҳо ӯро дар майдони марказии Нюрнберг мебинанд. Дар ин вақт ӯ хеле слаби буд ва поҳоша ба азоб меҷумонд, не ки як ҷумларо фақат такрор мекард. Ӯ ҳеҷра намедонад ва мехоҳад мисли падараш кавалерист бошад. Сари либоси ӯ хеле кӯҳна буд ва худаш боша мондашидагӣ хеле ҳам афгор ба назар мерасид ва ягон саволда ҷавоб намедод ва номша боша як ҳила карда дар як коғаз менависад. Вақте ки ӯро ба участкаи политсия мебаранд, ӯ ҳам наметавонанд ягон информатсия бигиранд. Ӯро лақаб метаҳанд ятими европоӣ барои он хотире ки ягон документи тасдиқкунандаи шахсият надошт. Не ки дар ҷебакаш дита хат буд. Ба он нигоҳ накарда ки автори ҳарди писморо одамои гуногун меномиданд, не ки ҳарди хаторо нависондагиай як одам. Ба як гуфтае ки якум хата нависондагӣ буд одаме ки ӯро нигоҳубин мекард. Яъне ки ӯ менависад ки соли 1912 як зани номаълум ин гудака миёра барои нигоҳубин кардан. То иқа вақта ин гудак нигоҳ дошта мешид дар як таҳхона ва ягон бор ба берун баромадагӣ набуд. Дар хат гуфта шидагӣ буд ай тарафи ҳам мардаке ки ира нигоҳубин мекард то иқа вақта гудак мехоҳад ки мисли падари худаш кавалерист боша. Аз воениё хоҳиш кард ки дар ҳолати корношоям биданаш бикшанаш. Адиим нома боша ба гуфтае ки модари
кӯдак нависондагӣ буд пеш аз ҷидо шудан бо кӯдак. дар ин хат гуфта шудагӣ буд ки падари кӯдак мурдагиай ва хиди духтар боша, яъне ки зан наметавонад тоқа кӯдака нигоҳубин кунад ва ӯ хоҳиш кардагӣ буд ба ин марде ки кӯдака баъдан нигоҳубин мекунад то синни соли 12-солагиша кӯдака нигоҳубин кунад ва баъдан ба шашум пол фириста ки дар оҷа падари ӯ кавалерист кор мекард. баъд як чанд таҳқиқоти тиббӣ маълум мешавад ки дар ҳақиқатан кӯдак шӯхӣ намекунад, фреб намекунад, яъне ки дар ҳақиқатан ӯ намефаҳмид ки чӣ рух додааст дар атрофи худаш. ба гуфти духтуре ки ӯро обследоват мегзарон, вероятности хеле калон буд ки тамоми ҳаёташ кӯдак дар як ҷои маҳкама гузарондагие ки наметавонист раҳ гардад ва оҷа хеле торик буд. ин кӯдак як тавоноии ғайриоддӣ дошт ки бӯйҳое ки дигарҳо ҳис намекунанд ҳис мекард ва дар торикӣ дида метавонист. зонуҳош боша хуб афзоиш ёфтагӣ набуд. ин дар натиҷае мешавад ки одам пастаяна бишина. дар бадани кӯдак ҷойҳои прививка дида мешид ки ин шаҳодат аз он метавад ки падару модари ӯ ва одамое ки ӯро нигоҳ мекарданд одамои оддӣ набуданд, яъне ки аз гурӯҳи камбағалон набуданд. Каспар гуфт ки дар ҳуҷрае ки ӯ тамоми ҳаётша гузарондагиай тиреза набуд ва гоҳ вақтое як мардаки ниқобпӯш барои ӯ хӯрок меовард ва бо ӯ ҳеҷ кас гап намезад. вақте ки синни соли ӯ калон мешавад, ӯро хондану навиштана ёд метаҳанд ва як вақтое чихеле ки худаш нақл мекунад, мард ӯро ба берн меброра. вақте ки ба як ҷои муайян мерасанд, ин марде ки ӯро меовард ба иҷа ҳамин номаҳоро ба ӯ метаву мега ки ба тарафи шаҳр барава. ҳамин хел дар натиҷа Каспар ба Нюрнберг мерасад. Каспара нигоҳубин мекарданд властои ин шаҳр. баъдан дар нигоҳубини Каспар саҳм мегузоранд профессор Даумарк, коммерсант Бибербах, барон фон Тухер ва лорд Стелхоуп. вақте ки дар зери нигоҳубини ин одамо ӯ зиндагӣ мекард, хеле ҳам дастовардҳои хуб нишон медод аз ҷиҳати хондан. ёд мегирад навохтан дар як чанд асбобҳои мусиқӣ ва хуб гап задана ёд мегирад. далнеши таҳқиқоти ин кора зери назорати худаш мегирад криминалист фон Фейрбах ва ин мена ҳамин одам дар натиҷаи расследованияи худаш ба як хулосае меяд ки Каспар метавонад ки наследники принц боша. агар ки ба ин версия бовар кунем, маълум мешавад ки Каспар писари герсогиняи фаронсавӣ Дефани Дабогарни мешавад ва писара баъди таваллуд шуданаш иваз мекунанд ё ин ки баъдан ба тамоман кӯдаки касале ки ӯ дар натиҷа мемирад. яъне ки ин корро ба хотири он мекунанд одамое ки намехостанд то ки кӯдакҳои Стефани ба тахт бироянд. баъдан Стефани 5 писари дигар ба дунё меёрад ки 3таш тамоман тандуруст буданд, 1-таш мемирад. просто одами оддӣ набудани Каспара тасдиқ мекунад як факти дигар ки чандин бор Каспара мехоҳанд бикушанд ва ба ӯ ҳуҷум кардагиянд. як вақт як марди номаълум сари ӯро мекафона. хушбахтона захм на он қадар ҷиддӣ буд то ки ӯро бикуша. савол: барои чӣ? дар як вақт Каспара охраният мекунанд, не ки аз марг ин корам ӯро наҷот наметаҳад. як вақт аз шахси номаълум Каспар нома мегирад ки дар нома аз ӯ хоҳиш мекунанд ки вохӯрӣ кунанд дар парк. ба сабаби вохӯришона ӯ одами номаълум ҳамин хел мефаҳмонад ки ӯ одаме астае ки метавонад ки будани Каспара ба ӯ бига. Каспар бовар мекунад албатта ва ба умеде ки ин муамморо метавонад фаҳмида меояд ба парк, не ки чизе ки интизор буд ӯ кор намешавад. ин одами номаълум ба ӯ ҳуҷум мекунад. Каспари захмдор як илоҷ карда бармегарда ба хона ва ҳамин қадар гапа успед мекунад бига ки ӯро киштанд. духтуро 3 рӯз ҳаракат мекунанд ки ӯро наҷот битанд, не ки мутаассифона ӯ мемирад. дар пеши Каспар як номае мондагӣ буд ки танҳо ӯро ба ёрдами оина хонда мешуд. одаме ки ӯро киштагиай дар хат нависондагӣ буд ки дар границаи Бавария зиндагӣ мекунад ва номи ӯ аст МЛО. албатта ки ин маълумотҳо барои дастгир кардани одамкаш ёрдам расонида натонистанд. дар ҷои марги Каспар санги мондагиае ки навишта шудагиай дар танаи санг. дар ин ҷо як одами номаълуми гӯронда шудагиае ки аз дасти шахси номаълум кишта шудагиай. Чарлз Хетфилд. соли 1902 Чарлз Хетфилди америкоӣ як маҳлулеро кашф мекунад ки ба ёрдами ӯ мешид борона файрод кунӣ, яъне ки борон бубора. бале иҷарам қайд кунем ки ҳамихел мегуфт хиди изобретатель. состави маҳлули ин одам аз 23 чиз иборат буд ки дар вақти гарм кардан пар истеҳсол мешид ки ин паро ёрдам медод ки борон бубора. баъди 2 сол Хетфилд ба реклама кардани изобретенияи худаш оғоз мекунад. Чарлз хеле хуб мефаҳмид ки дар Калифорния, дар ҷое ки ӯ зиндагӣ мекунад, фермеро ва заминсозое ки намехоҳанд замини ӯ қоқ шава, тайёранд ки хеле пули калон бутанд барои
изобретении и одам. Ва албатта фермерҳо ӯро бовар намекунанд, ки ӯ метавона просто дар любой вақт борона файрод кунад. Ва қатъи ӯ шарт мекунанд, ки кора наметавонед. Баъдан ӯ ҳамроҳи бародари худаш як башняи калон месозанд ва дар болои ин башня эксперименти худша мегзаронад. Албатта хеле ғайриоддӣ мешава, не ки дар асл ҳамун территория абрнок мешава ва борон меборад ва ҳамин хел дар натиҷа изобретател якм даромади худша мегирад. изобретениш овоза аз фурӯшандаи борон ба тамоми кишвар паҳн мешава ва заказои ӯ дмидарда мешаванд. Мисол соли 1915 Чарлз як контракти $10,000 имзо мекунад. Яъне ки дар ин договор ӯ бояд ки обанбори Сан-Диегора пур мекард аз об. Иҷаш ҳам хеле ғайриоддӣ метава, не ки зуд баъди паҳн кардани маҳлуле ки ӯ тарзи сохтанша махфӣ медонист, дар Сан-Диего як намуд борони меборад, ки роҳҳои оҳана ва чандин хонаҳоро мешува ва 20 одам мемирад. Дар умум $3.5 миллион зарар меёрад кори. Абаъди албатта ки худи изобретателя ба суд даъват мекунанд. Бале ҳозир шумо фикр мекунед ки ӯро суд кардан, не ки не. Суд ба фоидаи Хетфилд ба анҷом мерасад, яъне ки судия мега ки одам наметавона ки управлят куна осмона ҳолатҳои табиира. Ай бороне ки сахт борид и просто совпадение тамом. Албатта ки номи Хетфилд баъди ин суд рӯз ба рӯз баланд шидан мегирад. Соответственно заказои ӯ ҳам айсараш меборидан, мисли бороне ки ӯ файрод мекард. Ҳамин хел соли 1929 правителствои Гондурас ба ӯ муроҷиат мекунад ки борон файрод куна барои куштани пажари ҷангалшон. Ӯ дар тамоми ҳаёташ 50 эксперимент гузарондагиай, не ки дар солҳои депрессияи калон бизнеси ӯ барҳам мехӯрад. Ба ҳамин дараҷа бизнеси ӯ барҳам мехӯрад, ки одаме ки метавонист просто сум авози мегам ку сум барги дарахт нестай ки дарахт битин ҷо ки борон нестай ки бибора, ин одам реально болои сари сум меборид, маҷбур мешава ки мошинаҳои дузандагӣ бифурӯшад. Аз дунё мегзара Чарлз Хетфилд соли 1958. Ӯро мегиронанд дар Калифорния ҳамроҳи секрети формулаи боронаш. Албатта ба вуҷуд доштани ин гуна формула бисёриҳо бовар намекунанд ва ӯҳои гапшона чӣ хел мефаҳмонанд. Ӯҳо мегӯянд ки Хетфилд просто одами умни буд, ки пешай оне ки эксперимент бигзарона ҳамун территорияҳоро климатша меомӯзад ва пешай боридани борон, мисли чӣ хеле ҳози технологияам хеле пешрафтае ки бода ҳавора метавона бигӯяд ки мисол пага соат чанд борон меборад. Ӯ мефаҳмиду пешай борон экспериментша оғоз мекард. Просто совпадение мешуд ки дар ҳамон вақт борон меборид. ин зане ҳастае ки дар суратҳо чандин бор дида мешавад. Рӯзи куштори 35-ум президенти Америка Ҷон Кеннеди. Дар ин запис дида мешавад ки ин зан ҳам снимат мекард ҳодисаи рухдодашудагиро дар ӯ рӯз. Не ки вақте ки полисейскиҳо ба шаҳрвандо муроҷиат мекунанд ки ҳама суратҳоеро ки ҳамун рӯз рух додагӣ буд биёранд, яъне ки ҳамун рӯз касе ки сурат гирифтагӣ буд ҳамун суратҳоро биёранд. ин зан пайдо намешавад ва аз ҳамин хотир ӯра ба розыск объявид мекунанд. Одамои зана зани кампир меноманд, яъне ки барои чӣ тарзи румулбандии ӯра одамои синни солшон калон мебастанд, не ки и зани мақсад кампир набуд. Баъди 7 сол ба политсия муроҷиат мекунад рақосаи стрип-клуб Беверли Оливер, ки ӯ мегӯяд ки дар ин сурат маҳз ҳамияй. Ва ин зан мегӯяд ки дар вақти сурат гирифтан ӯ 17 сола буд. ӯ рафиқӣ мекард бо Ҷек Рубер, ки Ли Харлви куштагӣ будаш ва ҳамин одама дар куштори президент гунаҳгор медонанд. Ва Оливер мегӯяд ки суратҳое ки дар вақти ин ҳодиса гирифта шудагӣ буданд, одамои айдасти ӯ гирифтанд, ки худшона сотрудникои ЦРУ номиданд. Дар вақти санҷиш тасдиқ нашид ки дар асл ҳамин зане ки дар сурат шумо мебинед ҳамин Беверли Оливерае, ки омад гуфт ки маем. Яъне ки паказани ӯ ба паказани дигар шоҳидо совпадат намекард. Мисол мегирем суратгирае ки ба гуфти духтар дар ҳамун лаҳза сурат гирифта шудагӣ буд, вообще як чанд сол пас баъди ҳодиса мебарояд ва телосложенияи духтарам монанд нестай ба ӯ сурат. Барои ҳамин ин сурат яке аз сурати ҳастае ки то ҳозира дар таърихи Амрико муаммо мондагиай. Бародаро фикр ҳақиқатно дар комментария бинависен. Ҳамин хеле видео агар шумода интерес набошад, видеоро максимально дастгирӣ кунен, видеои пешинара тамошо кунен. Дар канал обуна шавен, зангулара ҷиқиданша фаромӯш накунен, ки видеои нав баромад шумо бехабар намонен.